дастаҳои Истарафшани шаҳри Истарафшан ва Фаизканди ноҳияи Восте бозии мафхуфмондаи даври 15-ро баргузор карданд. Дидори дастаҳо дар шаҳри Истарафшан доир гардида бо ҳисоби 5-2 ба суди мизбонон ба анҷом расид. дар лаҳзаҳои нахустини майдондорӣ футболбози Фаизкан дар назди ҷаримагоҳи худ ба қоидати тезӣ даст зад. Бо ҳамин сабаб довар ба дарвозаи меҳмонон зарбаи ҷаримавӣ таъин намуд. Илҳомҷон Баротов пеналтиро бо муваффақият дохили дарвоза кард. бо вуҷуди созмон додани чандин лаҳзаҳои хатарнок дар назди ҷаримагоҳи ҳарду ҷониб, то анҷоми қисми якуми бозӣ ҳисоб дигар тағйир наёфт. дар нимаи дуюми нерӯсанҷӣ, саҳиҳтараш дар дақиқаи 51, Илҳомҷон Баротов бори дуюм дарвозаи Фаизканро рахна карда, ба номаш дубурро сабт сохт. дар дақиқаи 68 ин футболбози бо маҳорат аз партофти хуби ҳамдастааш истифода бурда, аз масофаи дур тӯбро дохили дарвоза гардонд. 4 дақиқа монда то анҷоми вохӯрӣ, бозигари Фаизкан Аббос Икромов ба як голи ҳарифон ҷавоб гуфт. ин анҷоми кор набуд. Илҳомҷон Баротовро 3 гол камӣ кард ва аз як лаҳзаи хуби голзанӣ истифода бурда, ба номаш покерро муҳр зад. дар фурсатҳои охири вохӯрӣ дигар касе пеши роҳи Илҳомҷон Баротовро гирифтан натавонист. ӯ номи худро ба рӯйхати футболбозоне ки муаллифи пентатрӣ гардидаанд сабт намуд. даре нагузашта Шарафҷон Солеҳов бо як зарбаи ҳадафрас тӯбро ба дарвозаи Истарафшан ворид намуда, ҳисобро 5-2 намуд. ҳамин тавр Истарафшан дар ин вохӯрӣ 3 имтиёз ба даст оварда, холҳои худро дар ҷадвали мусобиқот бо Фаизкан баробар намуд.